Салом занҳо, салом духтаро. Имрӯз ман хостам бо шумо камтар суҳбат кунам, асосан бо занҳо. Магазин ба дар омдам, ҳозир як идея сарам ба зад. Дидам ки ҳар як ҳамон ряде ки ҳар як қаторе ки магазинанда аст, ҳамаш ягон касб бахшида ба ягон касб, чизҳо мехоҳад тисячи мелачи гузошта шудагӣ. Ва дар бораи он касбое ки ман ҳамон тамоми умрам ба омӯхтам, худама санҷидам. Дар бораи ҳамин шумо ва гуфта гузарам ва фикрҳои шумоям дар комментария хонам ки шумо чӣ хел касбҳое омӯхтагӣ, кадомеш аз шумо, кадомеш аз шумо не, ва кадомеша пеш ба бурдоститон. Ман соли 2021 барои худам соли касбомӯзӣ интихоб кардам. То ҳадди имконияте ки дорам ҳамин сол касб меомӯзам. Роҳи кадом роҳ будагиша интихоб кардам ва рӯзҳои наздик баъди 1-2-3 ҳафтаҳо мефаҳмитон ки кадом роҳа ман интихоб кардам. Агар ягон хел пешниҳод ё ягон хел фикратон бошад ки ман масалан уже донитон ки догадаться досег боштон ки ман кадом касба интихоб кардам, кадом роҳа, навистон фикротона ва камтар рози бо шумо суҳбат мекунем. тамошобино, ман аз шумо ва якта чиза хисса мекунам. Вақте ки ман мактаба тамом кардам, университет ба дар омдам, дохил шудам, очни мехондам. Ман донишгоҳи давлати Хуҷандба, факултети педагогӣ, маълими синфҳои ибтидоӣ ва хондагӣ 1 сол хондам. Баъди ки 1 сол хондам, баъди 1 сол вайба гузаштам, заочне гузаштам ва баъди ки заочне гузаштам 1 сол ба 6 моҳ ба як бор мехондим, 21 рӯзӣ буд ва дигар вақтҳо ҳамаш масалан хонашин будам. Баъд фикр кардам ки ягон кор кардан дар кор, ягон хел ягон чиз ба машғул шудан дар кор, ягон хел касб омӯхтан дар кор. Баъд ман ҳамонҷа ҷое ки зиндагӣ мекунем вай буд, якта ҳамон ателе мегӯдми ва я чӣ хел правилно артелми, ателеми, ҷое ки медӯзӣ, вишивка мезанӣ, чокдӯзӣ мехоҳӣ вайба рафтам. ҳамонҷа вая омӯхтам. Мошинка ки вишивка задана, мошинкаи вишивка мезадагӣ буд ку як вақт модда шудагӣ буд пешои курта ва мехалак задана ёд гирифтам. Баъд бо пад работка мекардам. Ман хел бисроки вай медӯхтам, пешоям хел вишивка, пешои куртая фасон мекардам. ҳозир ҳамин намудҳои бисёре вая дида магазини нав гушода шудаги будааст. Инҷа Леонардо номаш. Намудҳои бисёри ҳамин бисроя дида ёдам омад. Где-то намедонам 1 сол бо ин қариб кор кардам ҳамин хел. Баъди 1-ум курсӣ. Баъд ҳаво хунук шуд, чӣ шуд, Тоҷикистон ба чӣ хел ваҳон чевархонаонда свет нест, тем более вай нест, ягон чӣ гарм мекардагӣ нест. Сексеки ҳама хонааш ба бураф. Баъд ман вая ёд гирифтам, бофтана ёд гирифтам. Хеваҳо мебофтим, ҳар хел шапка, шарф, крючокки. ман ҳамин хел крючокҳо ки мебофтим, сарафан, ҳар хел чизо мебофтам. Ман аз аям, яъне зани амакам ёд гирифтагӣ. ҳозир ман инҷа ин намуди бисёри вая ресмоное дида ёдам омад. хел ресмон харида мерафтам панҷшанбе бозорба. ҳар хел ресмоно буд. Бисёртар вай ки кор мекардам. Ман хел вақти ман хел сери бисёр заказ мешуд. Хел ёд гирифта то ҳатто заказ гирифта будам. Пул ба одамова мебофтам. 15 сомон, 20 сомон ба хел сарафанчаҳоя. 5 сомон, 10 сомон ба шапкаҳо мебофтам.
баъд мана хел ваяш заказ мешуд бисёр. Мана хел вай ки тилочаки заказ мешуд бисёртар ранги фиолетовиш. Ҳамин када бофандагиам пробовать кардам, дӯзандагиам пробовать кардам. Вақти синфи нӯм синф будаги манда чевария рафта ёд гирифта будам, лекин сӯзану хе риштава ягон хе ҳавасам нест. Ман набромад чеварӣ. Баъд мактаб ба кор баромдам. 2 сол муаллимаи синфҳои ибтидоӣ шуда кор кардам. Яъне профессияи худам баъде ки университета тамом кардам, моҳи май тамом кардаги бошам, моҳи июн гӯем, уже моҳи август кор ба даромдам. 2 сол кор кардам. Аввал вақте ки хондан ба даромдаги будам, муаллимаи синфҳои ибтидоӣ инқадар шавқам зиёд набуд. Сони баъде ки кор кардам, хе кӯдакоя нағз дидам, касбама нағз дидам, кор кардам. Баъд Россиява омдим. Намехел. Анакнун пил мебандим Россияда. Инсон вақте ки ҳамон як чия пробовать мекунад, мефаҳмад ки ҳамин баъде ки пробовать мекунед, баъде ки ҳамин кора мебинед карда, мефаҳмед ки ани шумо меҳамин кор ё неме. Вақте ки ман чевариева даромдаи хондаги будам, ман фаҳмида будам ки уже барои ман не. Ва акнун ман боз як чиза пробовать карданӣ, чизе када диданӣ, санҷиданӣ, касб асход карданӣ бо якта. Ҳозир ба нагуфта меистам. Вақте ки маълум мешавад баъд мегӯм. Ман 1 сол изофа фикр кардам ки ман ҳамон чиза метонам ё наметонам. Интернето дидам, хондам, дарсҳои бесплатниша дидам. Анакнун мехоҳам санҷам худам якбор ҳамон сферава, чунки хел то охири умра пил мебандию яхе када ҳаётат намегзарад. Бояд худата пеш бибарӣ, ягон хел веи дӯст доштаат бошад касби. Россиява анакнун дигар касб ман интихоб кардам, дигар роҳа интихоб кардам. Ман ҳаракат мекунам. Ҳамин соли 2021 барои касбе ки ҳозир интихоб кардам ҳаракат мекунам, мехонам, повышение мекунам, кор мекунам. Барои ҳамин ягон вақт дер нест ки шумо ягон чиза вай кунед. Якбор чӣ када бинед, ҳамон соҳая санҷида бинед. Не ки ман 1 сол фикр кардам, 1 соли вақтам гузашт. Ин магазине ки чизҳои масалан чихе гӯем 1000 мелоче мегӯем, ҳамхе чизҳои мелоче ки бисёр ҳаст, лекин ваҳош бисёр. Масалан мана қаторба мебинӣ ки кондитерский, ҳамаш кондитерский ваҳо чизо. 2-ум қатор мери бофандагӣ, 3-ум қатор ани дӯзандагӣ, 4-ум қатор ани рассомо, ҳамон ваҳоя дида чизое ки ба ҳар хел касбо вай мекунад. ҳамоҳоя дида солое ки кадом касб ман ахуд кардагӣ, чизеҳоя ёд гирифтагӣ, чизеҳо ва ҳаракат кардагӣ ҳамаш ёдам баомад. Шумова хостам нақл кунам. Фикротона комментария навистон, гӯйтон ки шумо кадом ба ғайр аз масалан касби худ бо кадом касб мехостед аз худ кунед ё ки чихе ҳунара ёд гирифтагӣ. Ва баъде ки ёд гирифтагӣ ҳунара кадом ёдтан фаҳмида ки ҳамун масалан аз они шумо не. Масалан ман чевария ёд гирифтагӣ, ман чеварива чанд 3 моҳ хондагӣ, баъде ки хондам ҳама чиза ёд гирифтам, уже натонистам ки куртадӯзӣ кунам. Фаҳмидам ки аз они ман не. Лекин вақте ки муаллимагива мехондам, ман фикр мекардам ки ман кӯдакои майда ки кор карда наметонам.
این قدر уверен نبودم. بعدی که کار به در اومدم، بعدی که همین کودکای دیدم درس دادم، من فهمیدم که من میتونم. من کودکای دوست میدارم. مثلا من و آموزنده حرف و رقم و مثلا علم آموزنده میتونم. من فهمیدم که معلمگی از آن من بود است. این بود یک صحبتی ما دخترها. حتما فکرهای شما یا کامنتاری و انتظار. خیر تا ویدیوهای آینده. در پناه خدا باشتان.